ассалому алайкум бардори азиз, созен хубен, саломати хубай, вақту хушай. Ирӯз 12 марти соли 2024 1000 рубл 121 сомонӣ. Ирӯза навор оиди мошино мешава. Hyundai Avante дорем, Vaz 2114 дорем, Toyota Caldina дорем, Opel Astra F дорем, Vaz 2107 дорем, Daewoo Nexi дорем, Mercedes-Benz C-Class дорем, BMW M6 дорем. хулас навор чот кашид ба хотири шумоштагай. бачаҳое ки дар комментария надиданд ҳама мошинаро пешниҳод кардем бари шумо. навора бо диққат тамошо кунед, маълумотро гӯш кунед. кадом мошини маъқулай мақсад дар комментария бинависед, мо наворош мекунем дар видеои баъдина. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. хона, замин, мошин, квартира чизе боша мо рекламаш мекунем. имо WhatsApp дар пои мондагай. мақсад муроҷиат кунед бачаҳо. качес бара баланд карда монед, лайкора бизанед. ҳамин навор агар 1000 та лайк бигира бачаҳо, по-братски навори баъдина беҳад мошинои зур-зури хоси шумо мешавад иншоаллоҳ. салом алайкум дӯстони азиз. агар ба шумо регистрация лозим бошад дар городи Подольск семоҳа регистрация мекунам акамон 7000 рубл. касе аз номи канали Saudia TV гап мезанад бо арзон ҳам мекунад. рақамашон +7 3 тана толку WhatsApp шуна бачаҳо муроҷиат кунед, ёки +7 995 WhatsApp ёки телефони дастӣ. марамат занг бизанед, арзон мекунад аз номи канали Saudia TV. азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, uchlik registratsiya 7000 rubl. raqamlarim +7 999 толку WhatsApp, +7 995 WhatsApp или telefonlari. 3 oylik registratsiya 7000 rubl. город Podolskda марамат муроҷиат qilinglar. мегзарем ба якум мошини фурӯши имрӯза. Opel Astra 60 ки бачаҳо хоҳиш кардан дар комментария мо навориш кардем. ноҳияи восе 55000 сомонӣ. ин мошино камтар қиматам бачаҳо бародар даст срочно сум дар кор бароям ӯ фурӯхтестай. солаш 2006, мотораш 1.8 қабурғаҳай бачаҳо, коробкаш автоматай, газ, бензин, гази евро 4 дора. рақамҳои 501 ёки 987, ахираш 909 WhatsApp. занг бизанед, маслиҳат кунед, бирен бигирен. мотор, коробка плюс ходовой 4 баллон нав зури бадай. алиш бо караван ё астражи мегап боша, болош сум битан, сумум дар курай мефурӯшемша. касе мия муомилаи хуб ҳамроҳаш мекунем. дӯстон, занг бизанед, маслиҳат кунед. ноҳияи воседа 55000 мега бо савдо мешава. варианти алишиам ҳастай 2006 сол, мотор 1.6 қабурға марамат кунед. занг бизанед, маслиҳат кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Vaz 2107 ҳастай ки дар ноҳияи Ховалинг 12500 сомон мега. хоҳиш кардам беҳуда занг назанем бачаҳо. ҳамин мошинда именной просто ради интересни занг назанен. солаш чандай, чихелияй, чанд сум арзон мешава. маълумотро гӯш кунед. солаш 2003, коробкаш механика, газ, бензин, документош бучиягай. рақамҳои 931 07 99 97 WhatsApp занг бизанед, маслиҳат кунед. состояниш беҳад созай, баллонош нав, коробкаш механика, мотор 100%. ягон камбудӣ надора гуфтанд. задагӣ пусидагӣ ҳам надора, алишам намешава. ходовоиш созай. хулас мошин ягон дард надора. мегирен, ҳай мекунен, айҷош заводид мешава. системаи музика самбуферош чоткай бадай дар ноҳияи Ховалинг. касе ки мехара ҳамун нафаро занг бизана бачаҳо, ҷавобаш метем иншоаллоҳ. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки хоҳиши любителёш буд, пешниҳодаш кардем. солаш 1994, шаҳри Хуҷанд, 31000 сум мега бо савдои хубам дора. состоянишро бинед, дам бигирен. дискои зур, краска тоза, даруни мошин тоза, гази бензин, мотори 1.6, коробкаш механикай, солаш 94. ҳеҷибаи харо марамат кунед. рақамоша мондем, ахираш 8008, телефони дастӣ. мотор 1.6 модел мега, салонаш тигр. ҳуҷҷат тамом шудагӣ, алиш бо мошини қимматтар алиш мекунем меган. яъне ки вақте мошини қимматтар шид, ягон сум болои метан дӯстон. занг бизанед, муомила кунед, маъқул боша бигиренша. лайки чандима заден дар комментария ҳатман бинависед ки мо фаҳмем ки ҳамин бародармон лайки мақсад 300-ма 400-ма зад. ҳатман хоҳишай ҳаматон бачаҳо. ҳамин навора 10000 тамошо кард, ақаллан
як 7-8 лайк бигира. Каси гӯш мекунад лайк абза шеринар. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel Astra ҳастае ки солаш 98 сол. Последний модели ами хечибек. шаҳри Душанбе 33000 сомонӣ бо савдо ҳам дорам. 98 сол дар Душанбе мошинча қарор дорад. гази бензин, мотор 1.6 механика. муомила ҳам дорад, беҳуда занг назанед. рақамҳои 40 ахираш телефони дастӣ. ассалому алайкум мардуми Хечибек, хар мега. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балон нав гази бензин кор мекунад. боқимондаша ай пеш биен бибинен, маъқул боша. мақсад бихарен, бо муомилаи хубам дорам. агар ки худам мошинхар бошам мерам мебинамаш. мақсад муомила мекунам. агар ки маъқул шид мерам мегирамаш. просто так занг мезанам. салом алейкум ака, ами Хечибеки соли 98 фурӯхтӣ, чанд сум мешава? майли хай бо мақсад занг мезанам. ами қакор просто ягон маъно надора бачо. конкретни боши занг бизан. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае ки солаш 1995 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 16000 сомониш меган. 16000 дар Душанбе 95 солай. ака нигоҳ кунед давомшам. газ плюс бензин, мотор 1.6 механика. рақамҳои 907 94 91 06 да занг бизан, маслиҳат кӯ. мошинча хулас созай, нағзай, проблема надора. 100% кор мекуна. 4 балон нав, яъне ки дита пешаш пачка нав, 2 рӯз пеш задем меган, дитаи дигаш 70-75%. мошинча губковат кардаги тайёрай, мешини ҳай мекунӣ мегарди. бачаҳое ки хоҳиш кардем Nexia арзонтар састани чотка навор кунем, ҳамида занг бизанен, рақамҳои 907 да муомила кунем. краскашам тоза, даруни мошинам тоза. 16000 сомонӣ. газ бензин, мотор 1.6, хел вариант камай дӯстон. занг завон маслиҳат ки бара бигириш. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс ҳастае ки солаш 95 сол дар шаҳри Хуҷанди Бостонияй, 54000 сомонӣ. гази бензин, мотор 1.6 механика. рақамҳо транзит. краска тоза, айвид чотка ҳай, дили ҷигараша занг бизанед, маслиҳат кунед. мошинча сахт тоза меган, сахти бад тоза. гази евро 4 задагӣ, 4 та электропакет, 4 моҳа техосмотр дорад. мақсад ки ами 54000 наздикӣ боша. агар фикртон ами харида мешавед, занг бизанед. меган хел ака 48-49000 ёки 50000 кадани одамо занг назанед. хулас конкретни харидоро муроҷиат кунед, муомилаи хубам мекунем. дӯстон, дар комментария ҳатман бинависен ҳамин наворо шумода маъқул ҳастай нестай. агар ки маъқул боша Саудо ТВ ба пеш бинависенда, баъд бинависен кадом мошин шумода маъқулай, мо видеошка роишон мекунем шумода. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Caldina ҳастае ки солаш 2000 сол. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 24500 сомонӣ нарх. гази бензин, мотор 2 автоматика. мотор плюс коробка 100% меган. фонни хадавои кардагӣ, 4 балон нави зимнӣ, шипучка задагӣ меган. айрӯи вид, мошинча тозаи зур. занг мезанем, маслиҳат мекунем. ҳар як мошине ки реклама мекунем дӯстон, рақамҳои худошонда занг бизанен, муомила кунед, маъқул боша бигирен. баъдан барои реклама ҳатман дар боло нигоҳ кунед. имо WhatsApp рақамҳои 931 07 99 97. WhatsApp имои муҳай метонен муроҷиат кунен. замин, хона, мошин, квартира, ҳами чизе боша мо худохоҳ рекламаш мекунем, фурӯшам мегзорем. дар YouTube, TikTok, Instagram ҳаракат ка савдо ка метем. Instagram, YouTube, TikTok да рекламаш мекунем дӯстон азиз. мегзорем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Hyundai Avante ҳастае ки бачаҳо хоҳиш кардан, мо навориш кардем. гуфтем ки дар комментария чизе бинависен, ҳаракат мекунем, пешниҳодиш мекунем. шаҳри Душанбе 2010 сол, 74000 сомонӣ нарх. бензини холӣ, мотор 1.6 автоматика. любителиш бошен, агар мараматка занг бизанем. рақамҳои 903 400 265 телефони дастшонай.
срочно дига арзон намешавад. ҳуҷҷат ва утилизатсия дорад. мошин камтар хадавои кор дорад. тамом дига ҷояш созай. 74000 сомонӣ 2010 солам утилизатсия доштаи нав фаҳмидем мо. дар шаҳри душанбе марамат кинен дӯстон, занг бизанен. рақамо транзит краска тоза состоянии соз хулоса метонен муроҷиат кинен, рафта бихаренаш. мегзарем ба наҳо мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки ба хотири шумо навориш кардем. солиш 92 сол. шаҳри душанбе 26000 сомонӣ. бензини холӣ, моториш 1.6 коробкаш механика. дӯстон муроҷиат кинен нашоти ҳамин мошин. рақамои 909 3 540 телефони дастӣ, краскаш сирх, балонош соз, состояние соз. ака мақсад конкретни бадам набошад, не ки соза хулоса. мотори 1.6 механика. мошин ҳама ҷош 97 кардагай, не ки солиш худаш 92 документални. хел бигира 97 кардаган. мотор, коробка, гранат, балонош ҳамаш вагон задагай. хулас ки муроҷиат кинен, муомила дорам. ҳозираша 26000 сомонӣ гуфтесем, бо савдо ҳам дорам. марамат кинен, занг занед. мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ. ваз 2114 ҳастае ки ира аз рӯи комментария навориш кардем, хондему пешниҳод кардем. солаш 2007 сол. рақамоша мондем. шаҳри душанбе 22000 сомонӣ. бензини холӣ, краскаш зур 2114 рақамоша бо. кузов хетчбек. марамат, занг занед. мотор 1.5 механика. 5 моҳа ҳуҷҷат дора. краска бампер, краска талабай. тамом дӯстон, муомилаи хубам хулас дора. нашоти харид кардани ҳамин мошинча. рақамои 20 12 20 707 дар рӯи экрани шумо. муроҷиат кинед, маъқул боша бигирен. ва ҳатман дар комментария бинависен ки кадом мошин шумода маъқулай, аз куҷо навор кинем. мо худо хоҳад пешниҳодаш мекунем аз рӯи комментарияи шумо. касоне ки наворда лайк намонда бошен, хоҳиша ҳаматон, ҳамин я лайки бепулай шумо намерава. лайк ҳабиза аз тарафи шумо дастгирӣ аҷивод мешавад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. BMW M5 ҳастае ки ба хотири подписчика буд. солиш 2008 сол. шаҳри душанбе 150000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини холӣ, мотор 3 коробкаш автоматика. рақамои 555 84 телефонои дастаи муроҷиат кинен. мақсад состояниш чоткай бадай. мошинча вагон бигамам хато намекунем. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошини Европа, 4 балон, пачка, мотор, коробка ходовой, полный весе 100%, камбуд надорад. краска тоза 150000 сомонӣ. ҳамон нафаре ки хоҳиш кардӣ, марамат, занг зада бара бихаришина. кадом мошине ки ҳамин наворда маъқул шид, бача агар ки рафти харидӣ, ҳатман мода бинавис ки мо ай канали шумо мошин харидем. мо мақсад ки бифаҳмем ки канал чӣ хел мардумда мақсад кӯмак расонд. ҳатман барои реклама муроҷиат кинед. номеро барои реклама мондем. мошин, замин, хона, квартира чизе боша мо рекламаш мекунем. ютубда, тикток, инстаграмда фурӯхта метем. тикток, инстаграм мо бо номи Савдо ТВ даромад тамошо кинед. дар оҷа мошину заминои арзоное ки мақсад меғалта срочно пешниҳодш мекунем. барои реклама муроҷиат кинед. хош ҳаматон лайкҳоро пеша биро ман бизаненда, подписатсия кинен. хай то навори баъда худтон эҳтиёт кинед.